iPhone 13 овардагем, бародаро. 50 iPhone 13 пачка пачка, ина севним ҳазория, бародаро. Ина телефон состояниш пачка, вообще хит намекунӣ. Телефон состояниш зурай, кадоми мақсад мехара, раҳмат мега. Ина, бародаро, тамошо кунед, состоянишон пачка пачка, 3000 сомон нархошон, бародаро. Ина тамошо кунед, любой модель, цветош ҳастай. Доставка 28 шаҳр на вилояти Хатлон, кадоми бихара, доставка бепулай, бародаро. Ина тамошо кунед, телефончо зура, ина чётко мехона. Ина телефон зури бадай, бародаро. Мақсад, ина тамошо кунед, 20 000 Душанбе сита парту, бародарои хариб, любой ҷо доставкаш мекунем. Ина ҳамаи модели телефонҳо ҳасташ. Мо фақат телефонро маъқул кунед, доставкаш айшоти мо пулай. Панҷ намуд карта дорем, бародаро. Ина тамошо кунед, кадом ай Тоҷикистоне, шаҳри Қурғонтепа, кӯчаи Баҳор, магазини акай Спонби Алишида ай пеш гап мезанем, бародаро. Хел бародаро занг мезана, алиш кардане ай пеш бием, бародаро. Ина тамошо кунед, ҳамаи модели телефонҳо ҳаста.